Имрӯз душанбе 28 январ аст ва ин барномаи хабарии Радиои Озодӣ аст, ки мустақиман пешниҳоди шумо азизон мешавад. То 15 дақиқаи дигар атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Зиндониҳоро мекӯчонанд. Вазири адлия гуфт, зиндони нав дар шаҳри Ваҳдат бо миллионҳо сомонӣ бунёд шудааст. Мо дорем як нақша, ки як муассисаи дигарро дар ноҳияи Рӯдакӣ бай кунем, сохтмонашро оғоз кунем. Боздошт дар роҳ ба гирифтани патент. Муҳоҷирони тоҷики муқими Москав аз шиддат гирифтани тафтиши милисаҳо шикоят мекунанд. Ва нахустин натиҷаи музокироти сулҳ дар Қатар. Толибон мегӯянд, ба онҳо ваъда шуд, ки нирӯҳои Амрико аз Афғонистон берун меоянд. Ҳар иқдоми, ҳар талоше ки ба ҳамворсозии масири сулҳ хатм бишавад, мавриди истиқболи мо ва мардуми Афғонистон аст. Аммо нахуст аз тағйироти кадрӣ дар мақомоти Тоҷикистон шурӯъ мекунем. Имрӯз раиси ҷумҳури кишвар дар як қатор ниҳоду вазоратҳои кишвар дигаргунӣ ба амал овард. Аз ҷумла Неъматулло Раҳматуллозода аз мақоми раиси ноҳияи Айнӣ барканор шуда, ба ҷои ӯ муовини аввалаш Муқим Муродзода таъин гардидааст. Неъматулло Раҳматуллозода дасти кам 5 соли охир ба ҳайси раиси ноҳияи Айнии вилояти Суғд фаъолият дошт. Ҳамзамон раисони ҳукумати ноҳияи Деваштич, ноҳияи Шомансури Душанбе ва шаҳри Роғун иваз шуданд. Тағйироти кадрӣ баъди он сурат мегирад, ки дар рӯзи пеш Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи солона чанде аз мақомдоронро барои камбуд дар фаъолияташон сарзаниш карда буд. Мирзонаби Холиқзод бо тафсилоти бештар. Раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 28 январ бо чанд фармони худ, аз ҷумла вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон Шавкат Бобозодаро ҳамроҳи ҳамаи муовинонаш барканор кард ва ба ҷои ӯ Заробиддин Файзуллозода, ки то ҳоли ҳозир раиси идораи геологияи Тоҷикистон буд, ба ҷои ӯ мансуб шуд. Тавре мо медонем, дар ҷаласаи ахири солонаи ҳукумати Тоҷикистон соҳаи саноати Тоҷикистон ҷиддан мавриди танқид қарор гирифт. Аз ҷумла гуфта шуд, ки 175 корхона саноатӣ дар кишвар дар давоми 6 моҳи охир аз кор боз монд, ки сабаби аслии фалаҷ шудани онҳо қарздорӣ дар назди бонкҳо буд. Президенти Тоҷикистон дар ҳамин ҷаласаи солона аз ҷумла Талкоро, корхонаи алюминиуми Тоҷикистонро мавриди танқид қарор дода буд, ки моли ӯ, яъне ки маводе ки истеҳсол мекунад, дар дохил кор карда намешавад ва ба таври хом ба берун бурда мешавад. Ин ҳама сабаб шуд, ки ин як тағйироти ҷиддӣ дар соҳаи саноати Тоҷикистон сурат гирад. Мирзонаби Холиқзод гузориш медод ва зимнан тағйироти кадрӣ ҳамин ҳоло идома дорад ва тафсилотро метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org пайдо кунед. Вазири адлияи Тоҷикистон мегӯяд, соли гузашта созмонҳои ғайриҳукуматӣ аз хориҷи кишвар ҳудуди 750 миллион сомонӣ грант гирифтаанд. Рустами Шоҳмурод гуфт, ин маблағҳоро асосан созмонҳое дарёфт намуданд, ки дар бахши ҳимояи ҳуқуқи инсон ва иҷтимоӣ фаъолият мекунанд. Вазири адлия дар ин бора имрӯз зимни нишасти хабарӣ маълумот дод. Ҳамзамон мавзӯи марбут ба зиндонҳои Тоҷикистон яке аз дигар суолҳое буд, ки дар ин нишаст ба Рустами Шоҳмурод дода шуд. Сарвинози Рӯҳулло дар ҳамин бора мегӯяд. Тафтишот ҳамаи ин масъалаҳо бояд худаш муайян кунад. Вазири адлияи Тоҷикистон аз посух додан ба суолҳои марбут ба ошӯб дар зиндони рақами 3 Хуҷанд худдорӣ кард. Тафтишот идома дорад, он ба анҷом нарасидааст. Мо ҳам ҳоло ягон гузориши дақиқ аз мақомоти тафтишотӣ надорем. Ман фикр мекунам, ки имрӯз дар бораи омил ва сабабҳои он гуфтани ман чандон дуруст намешавад, зеро ки тафтишот ҳамаи ин масъалаҳо бояд худаш муайян кунад. Ман фикр мекунам, баъд аз ба итмом расидани санҷишу тафтишот ин масъалаҳо ошкор мешаванд аз ҷониби мақомоти прокуратура, ки ин чизро пеш бурдааст. Шаби 7 ба 8 ноябри соли 2018 дар зиндони рақами 3 Хуҷанд маҳбусҳо ошӯб бардоштанд. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар як нишасти матбуотӣ дар Брюссел эълон кард, ки дар ин исьён 21 ошӯбгар безарар гардонда шуд. Қаблан манобеи ғайрирасмӣ теъдоди кушташудаҳоро аз ин зиёдтар мегуфтанд ва ҳангоми баррасиҳо чун сабаб ба вазъи сангини зиндонҳо ишорат мешуд. Бар тибқи як таҳлили эътилофи зидди шиканҷа дар 6 соли охир 200 нафар аз шиканҷаву бадрафторӣ дар зиндонҳо ба ҳомиёни ҳуқуқ шикоят кардаанд. Ин мушкил ҳатто аз минбарҳои баланди Созмони Милали Муттаҳид ҳам садо дод. Аммо мақомот мегӯянд, ҳамеша пайи ислоҳи камбудӣ ҳастанд. Ман ҳамаи масъалаҳое, ки ба мо тавсия шудаанд дар самти нигаҳдории маҳбусон, дар мадди назар аст ва мо онро пайгирӣ карда истем. Вазири адлия зимни нишасти хабарӣ ҳамчунин дар бораи фаъол шудани ду муассисаи ислоҳӣ хабар дод. Огоҳӣ доред, мана дар самти шаҳри Ваҳдат мо як муассисаи нав сохта истодем ва дар назар аст, ки соли ҷорӣ як қисмати ин муассиса аллакай ба кор шурӯъ мекунад. Мо дорем як нақша, ки як муассисаи дигарро дар ноҳияи Рӯдакӣ вай кунем, сохтмонашро оғоз кунем. Ҳозир масъалаҳои таррезии он идома дорад. Дар Тоҷикистон феълан 18 муассисаи ислоҳӣ вуҷуд дорад, ки дар онҳо 12 000 нафар муҳлати ҷазои худро адо мекунанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред ва дар ин қисмати барнома рӯ меорем ба мавзӯе, ки шумо, бинандагони азиз, зиёд дар ин бора аз мо мепурсед: гирифтани патент дар Русия ва мушкилоти марбут ба он. Дар ҳоле ки мақомоти Русия аз афзоиши муҳоҷирон дар ин кишвар хабар медиҳад, боздошту ихроҷи онҳо низ зиёд мешавад. Масалан, 2 соат пеш корбарони Озоди Видео ба мо гуфтанд, ки чанд муҳоҷири тоҷикеро, ки мехостанд патент бигиранд, милисаҳо дастгир намуданд. Навореро ҳам ба мо фиристоданд, ки дар гузориши навбатӣ метавонед тамошо кунед. Мақомоти Русия мегӯянд, соли равон дар ҳудуди ин кишвар беш аз 10 миллион шаҳрванди хориҷӣ сабт шудааст. Дар ин бора Валентина Казакова, раҳбари раёсати муҳоҷирати Вазорати умури дохилии Русия, зимни суҳбат бо хабарнигорон иттилоъ дод. Ӯ гуфт, дар соли 2019 шумораи шаҳрвандони хориҷӣ ним миллион зиёд шудааст. Ба гуфтаи Валентина Казакова, то январ теъдоди муҳоҷирон ба 9 миллиону 700 ҳазор нафар баробар буд. Ин мақомдор таъкид намуд, ки аксарияти муҳоҷирон шаҳрвандони кишварҳои муштаракулманофеъ буда, бо ҳадафи кор ба Русия омадаанд. Ӯ аз ҷумла афзуд, бештари муҳоҷирон намояндагони Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистонанд ва беш аз нисфи онҳо дар пойтахти Русия, вилояти Москав ва вилояти Ростову шаҳри Санкт Петербург кору зиндагӣ доранд. Ин омор дар ҳоле садо медиҳад, ки муҳоҷирони тоҷик пайваста аз шароити будубош дар Русия ва ҳам бархурди ношоями кормандони милиса шикоят мекунанд. Бо оғози соли нав тафтиши муҳоҷирон аз сӯи милисаҳои рус сахттар шудааст. Аз ҷумла навореро, ки имрӯз корбарони Озодӣ Видео дар ихтиёри мо гузоштанд, боздошти чанд муҳоҷири тоҷикро намоиш додааст. Корбарон дар шарҳи ин навор ба мо гуфтанд, ки шаш муҳоҷири тоҷик дар роҳ барои гирифтани патент боздошт ва завлон ба даст ба додгоҳ интиқол ёфтанд. Онҳоро аз назди метрои Анинаи Москав дастгир кардаанд. Ин ҳам дар ҳолест, ки ба гуфтаи мусоҳиби Радиои Озодӣ, дигар санадҳои онҳо ягон мушкил надошт. Замоне ки гузориш таҳия мешуд, муҳоҷирони боздоштшуда мунтазири ҳукми додгоҳ буданд. Бо сипос ба корбарони Озоди Видео, ки барои мо аксу навор фиристоданд ва дар таҳияи барномаи хабарӣ саҳм гузоштанд. Агар шумо низ шоҳиди ягон ҳодисаи фавқулода шудед ва ё навори ҷолиб доред, лутфан бо рақами +420 724 056 681 тариқи WhatsApp ва Viber ирсол кунед. Мо ҳатман бо шумо тамос мегирем. Ман барномаро идома медиҳам. Фиристодаи Амрико дар умури Афғонистон Залмай Халилзод натиҷаҳои музокироти Амрико ва толибони афғонро дар Кобул бо намояндагони ҳукумати Афғонистон арзёбӣ мекунад. Ҳафтаи гузашта ҳайати Амрико ва толибон дар Қатар роҳҳои хатми низои 17сола дар Афғонистонро баҳс карданд. Котиби давлати Амрико Майк Помпео ва раҳбарони ҷунбиши толибон аз пешрафт дар музокироти сулҳи афғон хушҳол буданд. Бар пояи ин санад, баъди имзои созиши сулҳ, сарбозони амрикоӣ дар давоми 18 моҳ аз Афғонистон берун мешаванд. Каюмар Сиато мавзӯъро идома медиҳад. Аъзои Шӯрои Олии сулҳи Афғонистон аз пешрафт дар музокироти сулҳи ин кишвар қадрдонӣ мекунанд. Дар сурати иҷрои бандҳои ин паймон, ба эҳтимоли зиёд ҷанги 17-солаи Афғонистон ба поён мерасад. Ҳар иқдоми, ҳар талоши ки ба ҳамворсозии масири сулҳ хатм бишад, мавриди истиқболи мо ва мардуми Афғонистон аст. Сокинони Кобул низ аз пешрафт дар музокироти сулҳ хушҳоланд. Ҳар як нафари мо аз ҷанг дар Афғонистон хаста шудааст. Мо аз ҳар гуна созиши сулҳ миёни афғонҳо, амрикоиҳо ва толибон, ки ба нафъу сулҳу суботи кишварамон аст, пуштибонӣ. Шанбе дар суҳбат бо хабаргузории Рейтерс намояндагони ҳайати музокиракунандаи толибон гуфтанд, Амрико мувофиқат кардааст, ки баъди 18 моҳи имзои созиши сулҳи Афғонистон нирӯҳои хориҷӣ аз ин кишвар берун шаванд. Дар муқобил толибон ӯҳдадор мешаванд, ки дар манотиқи таҳти назораташон ба ҳузури гурӯҳҳои Алқоида, Доиш ё худ гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ва муттафиқони онҳо роҳ намедиҳанд. Тафсилоти бештаре дар бораи музокироти сулҳи Афғонистон миёни Амрико ва Толибон, ки ҳафтаи гузашта дар кишвари Қатар 6 рӯз идома дошт, дастрас нашудааст. Амрико дар Афғонистон 14 ҳазор афсару сарбозашро ҷой додааст. Ҳафтаи гузашта толибон болои як пойгоҳи низомии ҳукумати Афғонистон ҳамла карда, беш аз 100 низомии афғонро ба қатл расонданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Корхонаи насоҷии шаҳри Душанбе истеҳсоли матои махмалии пахтагиро ба роҳ мондааст. Ин корхона аз маҳдуд коргоҳҳои собиқи шӯравист, ки бо андозаи андак ҳам бошад фаъолият дорад. Орзуи калони масъулини корхона ин аст, ки бо дарёфти сармояҳои бештар тавонанд мизони истеҳсолотро боло бурда, маҳсулоти худро бозоргир кунанд. Абдулло Ашуров мавзӯъро идома медиҳад. Исо дар бозори Корвони шаҳри Душанбе мағоза дорад. Молҳояшро аз ҷумҳурии Чину Туркия меорад. Мегӯяд, интиқоли коло аз ин ду кишвар вақту маблағи калон мехоҳад. Аз Тоҷикистон дастрас кунем агар сачоқа, мо да беҳтар мешавад, ки дефект агар буромад, мақсад мебарем, алиш мекунем. Агар аз ӯ ҷа биёра, нашавад, ки қабура гири худи Турсия барӣ. Бори аввал корхонаи насоҷии Душанбе ба тавлиди матои махмалӣ ва ё махир, ки барои истеҳсоли дастрӯймол зарур аст, шурӯъ кард. Маъмулан дар Тоҷикистон ин маводро аз хориҷи кишвар ворид мекарданд ва ҳамакнун нархи сачоқи дохилӣ арзонтар хоҳад буд. Корхонаи мо 20 адад дастгоҳҳои аму бофандагии сарчоқҳои махраро, аз ки истеҳсоли Федератсияи Россия мебошад, харидорӣ намуданд. Он заводе, ки имрӯз ба коргоҳи мо дастгоҳҳои бофандагии сарчоқҳои махраро ба мо фурӯхтанд, онҳо худи мутахассисони ин завод омада дар коргоҳи мо дастгоҳҳои бофандагиро васл насб намуданд ва шаҳрвандони моро ё ин ки коргарони моро омӯзонданд. Дар коргоҳ сачоқҳои махра рангубор шуда, дар сехи дӯзандагӣ омода мешаванд. Масъулин ҳам бовар доранд, ки маҳсулоти ин корхона дар Тоҷикистон ва кишварҳои минтақа рақобатпазир мешавад. Иқтисодшиносон оғози истеҳсоли ватаниро идомаи раванди саноатикунонии иқтисодӣ медонанд, аммо ҳадс мезананд, ки фаъолсозии корхонаҳои мазкур дар пайи таҳдиди мақомот аст. Масалан, шояд ки корхонаи насоҷии тоҷик бо ин мехоҳад худашро нишон диҳад, ки яъне ин корхона ба кор даромад, лекин шояд ин як амале бошад, чунки мо медонем, ки қарори раиси шаҳр аст дар бораи агар корхонаҳо ҳадафи асосии худ, яъне масалан маҳсулотҳои худашро ки бароварда наметавонад, бо баргардонда, яъне ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонда мешавад, аз сари нав ба савдо монда мешавад. Дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи насоҷии тоҷик то замони истиқлоли Тоҷикистон беш аз 10 ҳазор занҳои тоҷик дар се баст фаъолият мекарданд. Матои тавлидшуда дар ин корхона ба ҷумҳуриҳои дигари шӯравӣ содирот мешуд. Баъд аз истиқлолият бештаре аз коргоҳҳояш аз фаъолият боз монданд. Феълан дар ин корхона ҳудуди 2,5 ҳазор нафар дар чанд коргоҳи ресандагӣ ву дӯзандагӣ машғули истеҳсоли матоъ ва духти либоси мактабӣ машғуланд. Ва Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми писари генерали тоҷикро бетағйир гузошт, ки барои қатли бераҳмонаи ҳамсараш ба 18 соли зиндон маҳкум шудааст. Аҳлиддин Ятимов, падари Моҳира Ятимова, ба Радиои Озодӣ гуфт, коллегияи Додгоҳи Олӣ оид ба парвандаҳои махсусан вазнин шикояти наздикони Бобоҷон Ширинзодаро баррасӣ кард. Хешовандони духтар гуфтанд, ки Додгоҳи Олӣ ҳукми додгоҳи поёниро дуруст ва одилона мешуморад. Ва бо нигоҳ ба ақрабаки соат барномаи имрӯзро анҷом медиҳем, аммо гузоришҳои видеоиро шумо имкон доред 24 соат дар шабонарӯз дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, тамошо кунед. Тафсилоти хабарҳои имрӯз ва дирӯзу фардо дар сомонаи Радиои Озодӣ www.ozodi.org ва саҳифаҳои радио дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас аст. Фардо навиди бомдодӣ нахуст тақдими шумо мешавад. То мулоқоти баъдӣ, худо нигаҳдор.